Hyundai Sonata соли барориш 2010. Мошин вагон дӯстон, баъди вагон камак дохили шаҳр ба гашт бисосиям. Мани намуд аз кафои мошин. Ҳай ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. Қафош 4 парроникои қафо. Дохили салон 4 электропакет, сентр замок, дута ойначаҳои пеш электроника, 2 сиденияш обогрев сидений, коробкаш автомат, титроник. Инҷа CD плеер дорад, монитор дорад, мультирул, рӯлош лифт. Пробег чӣ қадар? Бо килити шамтумони. Ҳозир пробегиш ҳам мефаҳмем дӯстон. 카드를 넣어주세요. 222,000 километр пробег. Мани ҳолати салони қафои мошин. Қафошам сиденияш обогрев. Чорни кожа бо мош панорама мана. Мотор 2 сӯзишвориш бензин. Расходаш 8 литр ки 100 километр мегардад. Мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 105,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 48 74 797. Chevrolet Cruze соли барориш 2010. Мани намуди бернаи мошин. Ин ҳуҷҷатош то моҳи марти соли 2022 дӯстон. Мани намуд аз қафои мошин. 4 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, ойначаш электроника, коробкаш автомат. Инҷа сентр замок дорад, дута сиденияҳои пеш обогрев сидений, гарму хунук дӯстон, CD плеер, монитор, ҳама навороташ ҳаст, мультирул, рӯлош лифт. Пробегаш 157. Мани ҳолати салони мошин, сиденияш кожаный мебошад. Ин боз люкам дорад. Мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.8 Екатек сӯзишвориш бензин. Расходаш 6,5-7 литр 100 километр мегардад дӯстон. Ин ҳолати мотори мошин. нархи мошин 73,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 93 558 82 23 92 733 0039. Honda CR-V соли барориш 2006. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. Мани намуд аз кафои мошин. Мани намуд аз кафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем дӯстони азиз. дохили салон 4 электропакет, дута ойначаҳои пеш электроника, коробкаш автомат, инҷа CD плеер дорад, мультирул, рӯлош лифт, боз инҷа мини бар дорад дӯстон. ҳозир ҳай пробегашам мефаҳмем ҳозир. Мани ҳолати салони мошин. Пробегаш чанда якоине? Келиташ набудааки. Мани ҳолати салони қафои мошин. шторкаҳои қафо. пробег 227,000 километр пробег. мотор 2 сӯзишвориш газ бензин. гази Евро 4. расход чанда? расходаш 10 та 100 та мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 85,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 758 0080.
Toyota Prado соли барориш 2004. Мани намуди бернаи мошин дӯстони азиз. мани намуд асқафои мошин. ҳозир аз дохили салон барои шумо маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, коробкаш, механика, 4WD дӯстон. мана инҷа CD-плеер дорад, монитор дорад, пробег. ҳозир пробегашам мефаҳмем. 388,000 километр пробег. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожине. این حالت سالانی قفای ماشین. این حالت بالوناش دوستان. بالوناش هم زمینی. موتور 2.7 سوزشوارش دیزل. راسخود چند تا؟ راسخودش 307 لیتر، داخلیش هر به 9 لیتر به 7 کیلومتر میگرده. من این حالت موتور ماشین. нархи мошин 140,000 сомон бо савдо мешавад. Телефон барои маълумот 92 996 0008. Hyundai Avante соли барориш 2007. мошин вагони дӯстон. мани намуди бернаи мошин. мани намуд асқафои мошин. қафошанда 3 паҳроникои қафо. ҳозир аз дохили салон маълумот медиҳем. дохили салон 4 электропакет, сентр замок, ойначош электроника, коробкаш автомат, титрон. 2 сиденияи пеш обогрев сидени, мен инҷанда ауксош аст, наушник, мен ҷои телефон қоиш мекунигош аст дӯстон. CD-плеер дорад, магнитофон дорад, пробег 145,000 километр пробег. мультирол, рӯлош лифт. мани ҳолати салони мошин сиденияш кожин мебошад. мани ҳолати салони қафои мошин. мотор 1.6 сӯзишвориш бензин. расход чанда? расходаш 7 литр 8 литр ба 100 километр мегардад. мани ҳолати мотори мошин. нархи мошин 80,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 92 307 96 33. Mercedes Benz соли барориш 2004. 4 паҳроникои пеш дӯстон, 6 та паҳроникои пешаш. мани намуди бернаи мошин. мани ҳуҷҷатош 1 солина. AMG paket do'ston. Doxili salon 4 elektropaket, oynachosh elektronika, korobkash avtomat. Inja sentr zamok dorad, CD-плеер dorad. Mana hamma navarotosh hast. Probega 310,000 km. Multirol, rӯлош lift. Mana ҳолати салони мошин. این ҳолати салони қафои мошин. мотор 2.4 сӯзишвориш газ бензин, гази евро 4. расходаш чанда? расходаш 10 та газгирӣ 85-90 км мегардад. این ҳолати мотори мошин. нархи мошин 75,000 сомон бо савдо мешавад. телефон барои маълумот 93 303 43 44.